Ман Сафедкӯҳро дидам, борҳо дар он тараф будам, вале дар дил маро чизе талқин мекунад, ки бар он тараф сафар накунам. Илтимос, маро ба он тараф бар. Ин тавр ки бошад, маро пайгир бош. Хуб. Ана ин Сафедкӯҳ аст. Ман туро ба назди Сафедкӯҳ овардам. Ин тарафашро метавонӣ, ки худат тай намоӣ. Хайр. Ташаккур. Хайр, бародар. Ана ин қуллаи муроди ман аст. Ин пиряхҳои абадӣ чандин заминҳои ташналабро сероб мегардонад. Ман ба қуллаи муроди худ расидам. Дуруд арз мекунем, дӯстони азизу арҷманд. Барномаи «Фазо» аст. Ин порчае аз намоиши «Қуллаи мурод» аз ҷониби ҳунармандони театри вилоятии Лухтаки афсонаи шаҳри Бохтар буд, ки пешниҳоди мо шумо гардид. Ман ҳузури эшонро ба барномаи «Фазо» хайрамақдам мегӯям. Хуш омадед. Ташаккур. Ин як порча буд, ки аз ҳамун намоише, ки шумо дар фестивал пешниҳод кардед. Қуллаи мурод, яке аз ҳайвонҳои нодир, инам бошад бабри барфӣ аст ва ин ҳам уқоб. Хуб, биёед атрофи ин намоиш ҳарф занем, ки намоиш чӣ намоиш аст ва умуман фарогири кадом мавзӯъ аст. Аслан ин намоишнома ба қалами Тоир Мамаризоев тааллуқ дорад. Мақсади асосӣ, мазмуни асосии ин намоишнома, аслан гирем, муносибати инсон ба табиат, ҳифзи табиат. Бале, нисбат ба ҳифзи табиат аст. Ва дар ин ҷо образи асосӣ яке аз ҳайвонҳои нодире, ки дар Тоҷикистон арзи вуҷуд дорад, ин ҳам бабри сафед аст ва инчунин қуллаҳои осмонбӯси пиряхҳои абадзинда. Ва гумон мекунам, ки он чи муаллиф рӯи қалам овард, мо онро ба шакли саҳнавӣ даровардем ва образҳоро ҳунармандони мо чӣ дар образи ҳайвонҳо, инсонҳо, унҷа ҳатто даҳмардаҳо ҳаст. Гумон мекунем, ки он мақсаде, ки чӣ муаллиф пешниҳод карда буд ва он чизе, ки дар таҳияи саркоргардони театрамон Абдураҳим Абдураҳмонов буд, ва гумон мекунам, ки ана ҳамун мақсаду мароми анамин намоишномаро мо рӯи саҳна овардем ва хушбахтона дар чаҳорчӯбаи ана ҳамин фестивал озмуни театрҳои касбии «Парасту» 2023 пешкаши ҳам ҳайати ҳакамон ва ҳам тамошобинони хурдсоли пойтахти азизамон гардонидем. Нахуст намоиш кай буд дар шаҳри Бохтар? Аслан ин намоишномаро мо кай тайёр кард? Инро аз соли гузашта аллакай тайёрӣ дида будем, ба Шӯрои бадеӣ супорида будем ва чӣ хел гӯям, як тарзи як тамошои маҳдуд қатъи тарзи омодагӣ нишондиҳӣ гузарондем, ки мақбул шуд. Намоишҳои кӯдакона намоишҳои мураккабтар ҳастанд, ҳарчанд ки достонҳои сода доранд, ҳарчанд ки бисёр барои бинанда фаҳмо ҳастанд, вале омода кардан, ба саҳна гузоштан, нақш офаридан сахттар аст. Бале. Чун ҳунармандони театри Лухтар бештар бо нафароне кор мекунанд, ки онҳо бояд ба ҳамун намоиш сарфан бираванд, дарк бикунанд ва бояд ончунон сода офарид, ончунон сода барои онҳо баён кард, ки таъсиррасон бошад. Ва ин хеле кори сахт аст. Умуман чӣ гуна аст кор кардан бо ҳунармандоне, ки нақшҳои масалан ҳайвонотро меофаранд, нақшҳои кӯдаконро меофаранд, ҳарчанд ки худашон калонсол ҳастанд? Бале, барои ҳунармандон хело ҳам душворӣ дорад ва ҳам сабукӣ ҳам дорад. Анамон персонажеро ки ҳунарманд мегирад, вақте ки аллакай нақшро мегираду менависад, мегирад, атрофи анамон персонажаш бояд характер биёвад. Ман худам ҳам ки дар ин намоишнома банд будам, дар нақши анамон паланге ки бо лухтаки бо қад пӯшида бозӣ мекардам дар пешсаҳна бо ҳамроҳи устод. Дар он ҷо вай бисёртар фикр кардем, талош кардем ки овози ҳамин чӣ гуна бошад, худи ҳамин ҷонвар чӣ гуна овоз дошта бошад. Тахмин ба монанди овози гурба будааст. Гурбау, лекин камтар таҳқиқ кардед? Камтар калон, ҳаҷмтар. Ин 50-60 килограмм вазн мекунад худаш. Дар кӯҳистони Бадахшони худамон зиндагӣ мекардааст. Ҳам хел камтар дағалтару камтар ба гурба монанд, ҳам монанду яке гурбаи калонтар гӯем. Ҳам хел хушбахтона ин дар кишвари мо, дар умуман дар рӯи сайёраи замин дар қариб ки ангушшумор ҳастанд. Дар мо, дар Бадахшон ҳастанд, зиндагӣ мекунанд дар кӯҳҳои Чаншо, Помир. Бале, бале, дар кӯҳҳои Ҳимолои ва ҳама дар кӯҳҳои Бадахшони мо зиндагӣ мекунанд. Бисёр як ҷонвари нодир аст ва мо инро ба мувофиқи ҳамон характерҳояшу ҳаракатҳои пластикҳои ҳаракат кардан, чӣ гуна ҳаракат дорад, хеле ҳаракат кардем ки ба ҳунармандон низ Шабнамбону дар модари модарпаланг, ҳамин паланги палангбачаро модарашро нақшофарӣ мекарда, яъне ки модарпаланг будан бо лухтаки дастӣ. Инро ҳунармандони театр дуруст карданд ё ки харидед? Инҷа як чиз хотиррасон кунам ки ана ҳамин намоишномаи мо ду нафар ки дар пешсаҳна бозӣ мекунем бо қад, растовии кухло мегӯянд, мо бо қад ҳамчун зинда бозӣ мекунем. Ин як барномаи театр дар дохили театр аст. Мо бабр дар бораи модараш ҳикоят мекунаду як тараф меистад, ман гӯш мекунам ва дар паспарда аллакай пасманзара лухтакҳо анамон ҳолате ки мо нақл мекунем, инҳоро ба тариқи зинда намоиш медиҳанд. Ва бояд гӯям ки дар театри лухтак тамошобини асосии мо ки синни то мактабӣ ва синфҳои ибтидоӣ ки ҳаст, бовар кунед, кӯдакро фиреб карда намешавад. Вай вақте ки образи хоҳ вай бабр бошад, ё уқоб бошад, ё харгӯш бошад, ё хирс бошад, агар ба ҳамон монанд бозӣ накунед, кӯдак қабул намекунад. Кӯдакро фиреб карда намешавад. Кӯдакро агар фиреб кунед, вай рӯзи рӯз мегирияд. То вайра боварӣ кунондан. Ана ҳамин рисолати театри лухтак мо хушбахтона соли панҷум аст ки арзи вуҷуд дорем, аллакай мо таи 10 намоиши лухтакӣ дорем ва бовар кунед, вақте ки намоиш меравад, харгӯшак агар мегӯяд ки бачаҳо, шумо гургро надидед, ба куҷо рафт? Агар гург ин тараф бошад, мегӯяд ба ин тараф рафт. Ё ки агар намоишнома хари зирак агар ҳофизӣ мекунад, баробари вай ҳамовоз мешаванд. Харгӯшак ҳам ё ки рӯбоҳ ҳам ҳофизӣ мекунад, яъне ки мо ҳис мекунем ки тамошобин вайро қабул дорад. Пас рисолати мо он аст ки мо тамошобини хурдсолро тайёр мекунем аз ҷиҳати маънавӣ ва ё меомӯзонем ва тарбия мекунем, чунки дар оянда вай тамошобини пурраи комилҳуқуқи театри калон шавад. Яъне ки чун ниҳад хишти аввал меъмор каҷ, анамун аст. Вале бубинед, ҳамин намоишҳое ки театрҳои лухтак мегузоранд, фикр мекунам на танҳо барои тамошобини хурдсол аст. Ҳатман ки як кӯдак вақте ки ба театр меояд, ҳамроҳи падараш, бародараш, модараш, бибиаш, бобояш меояд ва ҳатман ки онҳо ҳам мешинанд дар он ҷо намоишро тамошо мекунанд ва ҳатман ки ӯ суолҳо дорад дар зеҳни худ ки аз бобояшу аз як калонсол мепурсад. Яъне бояд ҳамин гуна ҳам бошад ки тамошобини хурдсол танҳо наояд театр ва ҳар чизе ки дар зеҳнаш пайдо мешавад аз тамошои он намоиш, бояд аз як нафари калонсол бипурсад ки ҳамун таъсироташ чӣ гуна аст. Муҳокима карда тавонад. Муҳокима карда. Ин ан ҳамун ҳисси, масалан, интиқод кардан, ҳисси, масалан, фикр кардан, фикрашро баён кардан ва ё ҳамин гуна чизҳо дар зеҳнаш пайдо мешавад. Ҳамин гуна ҳаст, бо калонсолон меоянд. Бале, бале. Як чиз гӯям ки ман Абдураҳим Абдураҳмонов худашон ҳамчун ҳунарманд дар ноҳияҳо баромад карданд, ин карданд бо хотироти хуб доранд. Чӣ хел дар ҷойҳо ки мераванд, чӣ хел бо калонсолон меоянд, ин кас як хотироти аҷоиб ҳам доранд. То ҳатто дар ноҳияи Баландкӯҳ ғарм рафтагиам медонистанд, ки чӣ хел унҷа ҳатто мӯйсафедон бо набераҳошон меомаданд. Хотираҳои бисёр дорем ва дар ноҳияи Рашт будем, дар мактаб намоиш додем, мардум мӯйсафедон бо набераҳояшон омада сарҷамъ ҳама истода би луфтак тамошо менем гуфта мӯйсафедон омаданд, худашон омаданд тамошо карданд. Баъд мо дар он намоишнома Беранҷ нави беганҷ нақши гургро меофаридам. Дар он ҷо баъд бозӣ мекардам: ман гушна, ман гушна, ман гушнаи лабташна, рӯз то бегоҳ мекобам, хӯрданӣ намеёбам, имрӯз чизе нахӯрам, аз гушнагӣ мемурам. Гуфтам хел бозӣ мекардам ва кӯдакҳо бисёр хурсанд мешуданд. Баъд боз як вақте ки бадоҳатан импровизатсия мекардам, мегуфтам ки кулча медод ба ман деҳқон, бобои деҳқон, ман кулчаро мехӯрдам. Баъд мегуфтам гирдача надоред. Яъне ки он мардуме ки дар он ҷо зиндагӣ мекарданд, нони бисёр калон ҳаҷм мепазанду гирдача мегӯянд, гирдача надорем гуфта мепурсидем. Яъне ки кӯдакҳо вақте дар намоиша тамошо кардан бисёр дар Суғдам ҳамихел. Бале, бале. Ҳатто ман як лаҳзаи аҷоиб шуд, бо Парвизҷон нақшофарӣ карда истода будем дар кадом ноҳияи Панҷ буд ба фикрам. Намоиш лухтаки бозӣ кардем, ширма гузошта шудаасту мо дар пас парда истода пушти ширма бозӣ дорем. Ҳамин вақте гург баромад, ман гушна, ман гушна, мусиқӣ дорад боз баромад. Ҳамин лаҳза дар ҳавлини мактаб, дар берун ҳама дар таги сояҳо нишаста тамошо доранд хонандаҳои мактаб. Баъзе кӯдакҳо саги хонагӣ доранд, ку саги калону майда гирифта овардиянд. Ҳамин саг диду аккос зада тарафи ширма омадан гирифт. Мо намебинем аз пушти ширма. Дигаро сагта гир, сагта гир гуфта додвой карда истода. Гуфтем чӣ гап бошад? Хай мо бозӣ кардан гирифтем, бозӣ кардан гирифтем. Саг қарор наистоду сагро пеш кардан аз ҳамон даврае ки дар ҳавлини мактаб буд пеш кардан. Баъди чанд қафас як сагчаи майда ҳаҷми дигар омадааст аз пушти шир ба ҳам хеле нигоҳ карда истодааст бо меҳр. Ин ба фикрам ки омада ва гуфт ки рафта бин чӣ махлуқ бошад гуфта. Гург лухтак ба гург монанд буд, ҳамонро гирифта ба фикрам рафта хабар дод ки дар он ҷо вай одамо ҳастанд бозӣ мекунанд. Аҷиб аст, воқеан аҷиб аст. Ва ҳамин гуна ҳодисаҳои аҷибу ғайриоддиву ғайриинтизор дар театри масалан лухтак зиёд ба амал меояд, чун унҷо тамошобини шумо тамошобини хурдсол аст ва онҳо самимӣ ҳастанду ҳамон эҳсосҳои худро масалан нигоҳ дошта наметавонанд, ҳамеша баён мекунанд. Баъд ин уқоб буда, уқоб, ин уқоби дастсоз аст, ҳунармандони худ театри шумо. Бале, бале, ин роҳбари театри вилоятии Лухтаки афсонаи шаҳри Бохтар инҳоро месозанд ва мо бо инҳо озодона бозӣ карда метавонем. Да, ман фикр мекунам ки на танҳо дар як намоиш банд ҳастанд ҳамин лухтакҳо, дар намоишҳои мухталиф низ вобаста ба образашон инҳоро масалан банд мекунад. Ҳамин тавр? Не, ғози ё ин ки фақат барои як намоиш? Барои як намоиш. Аҷоиб. Хуб, агар мешавад ки масалан моҳҳои зиёд дар анбор меистанд, не, то омода шудани як намоиш дигар дар як намоиши дигар банд мешавед ва ин чизҳо? Мешавад ки, бале, мешавад, не ки ба он шарте ки мо худамон дар дигар намоиш банд бошем. Аз бас ки дар мо ҳунарманд кам аст. Чанд нафар ҳастед? 4 нафар ҳунарманд ҳастем дар театр. Аслан худ шумо чӣ хел роҳ ёфтед ба театр? Мактаби масалан театрро гузаштед, мактаби ҳунармандиро? Не, ман соли 2009 буд аввалин бор ба театри вилоятии мусиқии мазакавӣ ба номи Ато Муҳаммадҷонов ба ҳайси таҷрибаомӯз рафтам. Дар он ҷо устод Абдураҳим Абдураҳмонов бо ҳамроҳии онҳо ба саҳнаи Салим ва моро кор кардам. Дар он ҷо бисёр ба ман маъқул шуд лухтак. Баъд коллеҷи фарҳангро ки тамом кардам ба номи Буйдоқовро, ба худ тасмим гирифтам ки ба театр кор медароям. Театри лухтак рафта ба ҳамроҳии устод. Хатмкардаи куҷо ҳастед? Хатмкунандаи донишгоҳи санъат. Шӯъбаи актёрӣ? Шӯъбаи рӯзноманигорӣ. Шӯъбаи рӯзноманигорӣ. Бояд гӯям ки ана ҳамин театри навтаъсиси мо дар базаи асосии гурӯҳи Лухтак, гурӯҳи студия, як студияи гурӯҳи хурди Лухтак дар назди театри мусиқӣ вилоятии мусиқии Москва ба Ато Муҳаммадҷонов буданд ва соли 2017 то 2018 дар ҳамон иморати холишудаи собиқ театри вилоятӣ ба номи Ато Муҳаммадҷонов мо бо ташаббус, бо дастгирии роҳбарияти ҳамвақтаи вилоят мо театри вилоятии Лухтак ташкил додем ва асоси кормандонро ана ҳамин гурӯҳи лухтакӣ, ки дар театри мусиқӣ мазза гирифтанд, ба ин тараф ва таҷрибаи Парвизҷон Муродов бо таҳти сарварии Абдураҳим Абдураҳмонов ва корманди шоиста Тоҷикистон Холмирзо Сангимуродов, ҳамин се нафар асосӣ корманд буданд, ба ин тараф гузарондем ва боз чанд нафареро тарбия кардем ва хушбахтона ҳоло 4 нафар ҳунарманди асосӣ аст. Лекин дар мо ҳамин хел шудааст, ки ман ҳамчун ба ҳайси директор ҳам рассомӣ мекунам, ҳам нақш меофарам, ҳатто мо ҷош омадаги, ҳатто фарошам нақш меофарад. Умуман дар ҳамин театри хурди мо як муҳити пурраи эҷодӣ аст. Мешавад ки ман агар иҷоза бошад бибинам, ки чӣ гуна аст шаклаш? Ино шумо дуруст кардед? Бале, аз хеле сабук аст. Сабук, чунки даст бояд дард накунад. Ин аз ин остинча дорад, даст меандозед. Остинча инҷо аст. Бале, бале. Хуб, дохили ин сурох аст дигар. Бале, ин барои даст бардоштан мана. Қанатҳо ин гуна. Барои масалан сохтани лухтаку барои дуруст кардан ҷои таҳсил кардед ё ин чизое ҳаст, ки фақат худомӯзӣ буд дар асоси? Ман аз соли 82 ки бо театр сару кор дорам, инам худомӯзӣ аст. Ҳоло мо мутаассифона дар ҷумҳурии мо мактабе нест, ки махсус барои театри лухтак ҳам лухтаксоз тайёр кунанд ё ки актёри лухтак. Вақте ки ман лухтак дар даст мегирам, ранге ки ҳамин хиёл мекунед, ки бачагӣ ба ёдам. Бале, ҳамин лентаи киноро гӯё ки қафо мегардонед, ку кадри аввала монед, анамун кадри аввал ба мегардем. Ин гумон мекунам, ки анамин театри лухтак ҳам барои кӯдакон, ҳам барои наврасон як ғизои маънавӣ медиҳад. Барои мо калонсолон шояд ки бо чанд соли умрамон гӯё ки бо ҷавон мешед. Анамин бовар кунед, ина шунидан кай бояд монанд дидан. Вақте ки намоиша тамошо мекунед, тамоман дигар аст. Дар боғчаҳо мураббиҳо ба рақс меоянд. Ина ман бо чашми худ, ҳатто мо наворҳо дорем, ки чӣ хел мураббиҳо баробари қаҳрамонои чизи мо ба рақс меоянд бо кӯдаконашон. Ин як ҷаҳони дигар аст, як ҷаҳони беолоиши кӯдакӣ аст, ки ман шахсан гумон мекунам, ки ҳамин роҳро интихоб карда бошам. Ман ҳамчун ба ҳайси як умр ман ҳамчун рассом кор карда омадам, саррассоми театр будам ва имрӯз ҳамчун ҳунарпеша, ҳам ҳунарпеша, ҳам роҳбари театр, баробари ан ҳамин мардум манам кор мекунам. Мондагиро ҳис намекунед. Воқеан чун як дунёи рангин аст, чун дунёи лухтакҳо аст, дунёи масалан образҳои аҷибу ғайриоддӣ аст. Ҳамин аст, ки инсонро водор мекунад, ки ҳамеша талош кунад. Ягон кӯдакро шунида, ягон кор мегӯяд, ки ман монда шудам, намегӯяд. Фақат мо гуфта метавонем, ки монда шудам, чунки ана неки ваки дар вақте ки дар муҳити анамин кӯдакӣ медароед, тамоман чӣ хеле ки мегӯянд, галлюцинатсия мешавад. Худо дар як ҷаҳони тахаюлотӣ, як ҳатто хоби бароҳат меред. Худи гумон мекунед, ки кати суруди хоби ширин худтаракон мехонад. Ҷалб мекунед нафароне, ки дар он ҷо ҳастанд, наврасоне, ки хоҳиш доранд бо шумо кор кунанд дар намоишҳоятон? Албатта ҳастанд, мебиёнд, мо чиз мекунему. Хай, ҳоло акун ин хеле ки навбат поян мутаассифона нест, лекин ҳамин як мебиёнду мо мефаҳмонем, мераванд. Шояд ки давраи асри 21, асри компютеру ин. Вале ба ҳар ҳол вуҷуд доштани ҳамин гуна театрҳо, зиёд шудани ҳамин гуна театрҳо дар минтақаҳои кишвар боиси он мешавад, ки маънавиёт, ахлоқ ва фарҳангдӯстиву зебоипарастӣ бештар шавад. Чун вақте насли наврас театр меравад, вақте насли наврас бо фазои театру ҳунару зебоӣ ошно мешавад, ин ҳатман ки барои рушди маънавиётиу барои рушди минбаъдаю таъсири амиқ мегузорад, ки воқеан ин як иқдоми хеле ҷолиб аст. Ва ҳамчунин театри шумо дар фестивал, озмуни байналмилалӣ аст, Чодари хаёл нест. Бале, мо хушбахтона дар ҳамин муддати мо аллакай 2 маротиба иштирок кардем. Охирон маротиба аввал ҳамчун гурӯҳи лухтак будем, иштирок кардем ва дафъаи дуюмаш мо ба ҳайси як театри аллакай мустақили давлатӣ соҳиби диплом шудем ва дар хушбахтона дар парастуи гузашта Абдураҳим Абдураҳмонов ҳамчун дебюти беҳтарини режиссураи лухтакиро гирифтанд ва то имрӯза мо аллакай якчанд ҳамин ифтихорномаҳо, дипломҳо, ҷоизаҳо соҳиб гаштем ва гумон мекунам ки ҳамин бовар кунед ҳаёт худ аз лухтак сар мешавад. Ҳамин кӯдакам дар говар аст, албатта мо лухтак медиҳем, ина бинед ки таҳкурсӣ аст. Ҳар як ғизои маънавӣ аз гаҳвора сар мешавад ва гумон мекунам ки рисолати мо ана ҳамин чиза пеш бурдан аст ва бисёр мехостам ки ҷомеа ба ин аҳамияти ҷиддӣ диҳанд, беҳуда наврасонро сарзаниш накунанд, чунки хатогӣ аз мо аст ки мо дар сари вақт ана ҳамин кӯдакро аз ҳамун кӯдакистон фарҳангӣ тарбия накардем. Бовар кунед, вақте ки шахс фарҳангӣ аст, аз дасти вай ягон кори бад намеояд. Барои ҳамин мо мехоҳем ки дар анамин тарбияи маънавии насли наврас аз ҳамин гаҳвора, аз ҳамин кӯдакистон саҳмгузор бошем. Ва бештар намоишҳои шумо намоишҳои сайёр аст. Бале, бале. Шумо театре ҳастед ки сафар доред. Бале. Ба мактабҳо, ба боғчаҳо, ба ин чизҳо. Мо намоишномаи хари зиракро рӯи саҳна овардем. Он намошнома ҳам масака аст. Ҳам ҷиҳатҳои тарбиявӣ дорад. Дар он ҷо хару хурусу барзагов аз кору бори хона безору дилгир мешаванду ва мехоҳанд ки баромада раванд, аз ҳамин хонаи соҳибашон гурехта раванду озодона зиндагӣ кунанд. Ва хурус маслиҳат медиҳад ки рафта дар дигар ҷо зиндагӣ мекунем, озодона чӣ хеле ки хоҳем зиндагӣ мекунем. Гурехта мераванд ҷонварони хонагӣ, рафта дар биёбон, дар он ҷо садои гургҳоро мешунаванд ки дар он ҷо озод нестанд, дигар метарсанду боз пас гурехта ба хонаи соҳибашон меоянд. Мегӯянд ки дар хонаи соҳибамон мо дар ҷои амну осоиш будем. Дар ин ҷо касе амнияти моро кафолат намедиҳад, ҳозир моро томаи гургон мешавем. Барои ҳам қадар ҳам ин барои ҳам насли наврас, насле ки мисол кӯдакону наврасон, ва ҳам ба насли ҷавонам таъсир дорад. Имрӯзҳо баъзан вақт мо мебинем ки наслҳои калонам ҳаст ки аз ватан берун мебароянду ана ношукрӣ аз ватан мекунанд, ана унам ношукрӣ аз хонаву дари соҳибашон карда, баъд ба тӯъмаи гургон ки гирифтор нашавем гуфта боз пас пушаймон шуда ба хонаи соҳибашон меоянду мегӯянд мо дар хонаи соҳибамон дар ҷои амну осоиш зиндагӣ мекардем, дигар ҳеҷ гоҳ аз ин ҷо намеравем. Ва ҷиҳатҳои тарбиявӣ барои ҳам насли ба ҳамин минволам бурёкумони харгӯшак аст. Чӣ хеле харгӯшаки оҷизи бечораҳак мехоҳад ки хона созад. Ҳамин гургу рӯбоҳ ҳатто мо тавре кардем ки дарандаҳо коре мекунанд ки ёрӣ медиҳанд, хонаи харгӯшаке месозанд. Инҷа масъалаи ҳамин дӯстию рафиқиву дасти ҳамдигаргирӣ. Бале. Хона сохтаи харгӯшак гуфта ҳатто ҳар як намоишномаи мо бо суруду дар шеваи оҳангҳои халқӣ худамон шеъра менависем дар чорчӯбаи анамон оҳанги миллӣ ва месароянд. Бовар кунед, бисёр хотирмону ҳам қабулкунанда ҳаст. Бале. Хуб, ва умуман гуфтед 5 сол фаъолият доред. Дар соли панҷум аст. Дар соли панҷум аст. Идеяи аслӣ аз кӣ буд? Масалан, чаро хостед ки ҳамин гуна як театри лухтак дар вилоят бошад? Чунки ман ба ҳайси саррасоми театри вилоятии мусиқии мазгаби Банаватан Муҳаммадҷонов аз соли 82 саррасон кор кардам омадам ва вақте ки ҳамин театр ба бинои нав кӯчид, ин театри собиқ, театри иморати кӯҳнатар буд, холӣ шуд ва ман пешниҳод кардам ба роҳбарияти вилоят ки чӣ мешавад ки мо дар ҳамин баъзеи ҳамин иморат мо як театри лухтак. Мо гуфтанд ки кӣ таъсис диҳем. Мо гуфтем ки мана гурӯҳи лухтак дорем, боз ҷавонон ҳастанд. Хушбахтона роҳбарияти он вақтаи вилоят, алалхусус Хидирзода Мағфират Умар, ҷонишини раиси вилоят буданд, бениҳоят як шахси фарҳангдӯст, бениҳоят талош варзиданд ки ана ҳамин чиз тайёр шавад. Бовар кунед, дар ҳамин муҳит ташкил кардани театр бо воҳидҳои корӣ ин кори саҳлу осон нест. То ҳозир касе ки мегӯяд офарин, чӣ хел шумо як корхонаи мукаммал ташкил кардед аз буҷаи ҳисоби буҷаи давлат, ки ин ҳам як дастоварди бузурги фарҳангии вилояти Хатлон шуд. Бовар кунед, дар Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамагӣ 3 театри лухтак аст. Якта театри лухтаки ҷумҳуриявӣ дар шаҳри Душанбе, якта театри лухтак дар шаҳри Бӯстони Суғд ва дар вилояти калонтарин, ки аз таи 4 миллион аҳолӣ дорад, мо аввалин театр сохтем ва гумон мекунем, ки дар оянда ҳатто мана баъзе овозҳо шунидем, ки ҳатто дар Бадахшон ҳам мехоҳанд, ки якта театри лухтак кунанд. Чаро не? Бигзор дар минтақаи Кӯлоб ҳам якта театр, чунки театри лухтак шавад. Бовар кунед, кӯдакҳои мо бениҳоят бисёр, тамошобини мо миллионҳо аст. Ва қадимтарин театр ҳам театри лухтак дар миёни мардуми мо буд. Чун масалан бубинед, ки қабл аз оне ки театри ҳирфаӣ ба масалан миёни мардуми мо ворид шавад, дар вақташ ҳаваскорони зиёде буданд, ки бо ҳамин гуна лухтакҳо нақш меофариданд барои мардум. Масалан, театрҳои сайёр буд, ки ба назди мардум мерафтанд. Ин як театри, масалан, як ҳунари миллии мо ҳам ҳаст. Бояд гӯям, ки ана ҳамин як нишонае аз ҳамон театри лухтак дӯстдории миллати мо дар он аст, ки ашаглон вай ҳатто дар чанд чорабино ман месохтам, ҳатто ҳам дастҳош бояд ки бандак дорад. Ашаглони ростина, як бор буҷунбон остина, ин ҳамон аллакай шакли театрикунонидашудаи лухтакӣ аст. Месохтам бо куртаву румолу. Ин ҳамин аст нишонае, ки театри лухтак арзи вуҷуд дошт. Ҳатто мо дар ҳамон лавҳаҳое, ки дар театр меовехтем, ҳатто аз шабакаи интернет ёфтем. Бовар кунед, як лаҳзае, ки театри кӯчагӣ анами хел як ширмаи гир дорад, якта доиранавоз дар ҳамон Бухорои пеша революционӣ, ана ҳамин чиза мо дар чодари хаёл аз театри Новокузнецк омадан, ҳама гуфтам: ва ин чӣ хел нағз. Баъд мебинем, айнан ана ҳамон шакли сохтае, ки як нафар асту мебардорад, пардаи гирдак дорад, худаш бозӣ мекунад, ҳамин дар тоҷико будааст. Расмаш аллакай ҳаст: як бачаи доиранавозе, як мард дута лухтака бардошта, лекин ва ширмаш анамин ки гирд асту мебардорад, бозӣ мекунад, ба монанди сабат. Ҳамин чиза мо моро боварӣ кунад, ки ин чиза театри лухтаки Новокузнецк кардагӣ аст, ин бисёр навигарӣ. Баъд мебинем, тариха варақ мезанем, о, мебахшед, асри 18-19 мо доштем ҳамина. Ин театри, масалан, ҳамин гуна ҳунарҳои мардумӣ буданд, як ба зумраи ҳунарҳои мардумӣ ворид мешуданд. Ва нақшаҳотон чӣ гуна аст? Албатта, мо ҳамчун як муассисаи давлатӣ ки ҳастем, албатта мо нақшаи корӣ дорем, ҳамасола мо ҳисоботҳо дорем ва албатта ҳар як охири сол барои соли оянда мо нақшаҳои репертуарӣ пешниҳод мекунем, чӣ ба Раёсати фарҳанг ва чӣ ба Вазорати фарҳанг. Албатта, мо мехоҳем, ки дар оянда боз дастгирӣ бештар шавад аз тарафи роҳбарияти вилоят ва нақшаҳо зиёданд. Мехоҳем, ки ҳатто ба сафарҳои ҳунарӣ хориҷа хориҷа равем. Медонед, як хубӣ дар чи аст, ки ҳамин дар шабакаи интернет медароед, агар нависед, ки фестивалҳои байналмилалии лухтак, хеле зиёд аст. Хеле зиёд аст. Фақат зер мекунед, ки мо иштирок мекунем ва ё даррав кай, чихел, фақат маблағ дар кор, ки як сарпараст дар кор, ки мо як гӯяд, ки ҳамин рафту омади шумо аз мо ба тамоми кӯшишу ғайратон метавонем, ки рафта обрӯи ҳам Ҷумҳурии Тоҷикистон, ҳам вилояти Хатлонро бардорем. Мо аз худамон, аз ҳунармандон боварӣ дорем, ки чунки мо бо тамошобин, мана бештар Абдураҳим Абдураҳмонов дар сафари ҳунар ҳастанд, медонанд, ки чӣ хел. Ҳоло дар ҳамин 5 сол мо аз ягон кас эрод нашунидем. Ҳатто аз мо баъзе ҷоҳо ҳатто сипосномаҳо навишта доданд. Мо чун анъана ҳар рӯзи 1 июн, рӯзи байналмилалии ҳимояи кӯдакон, мо ба чандин ятимхонаҳо намоишҳои ройгон медиҳем ва дар рӯзи театр, ина бинед, ки рӯзи 21 март бо ташаббуси ЮНЕСКО аз соли 2011 рӯзи байналмилалии лухтакбоз эълон шудааст дар рӯзи Наврӯз. Инам пешниҳоди ҳунармандони Эрон будааст, чунки Эрон дар соҳаи лухтак бениҳоят пешрафта ҳастанд. Ҳатто мегӯянд, ки дар як худи Теҳрон 70-та ҳамин гурӯҳу театрҳои лухтакӣ аст. Ҳанӯз гумон мекунам, ки дар оянда агар мо боз бештар дастгирӣ ёбем, нақшаҳомон зиёд аст, ҳатто ба сафари хориҷ ва ҳатто бигзор ки ҳозир ба вилояти Суғд, ба вилояти худмухтори Бадахшон равем, чунки мо медонем, дилмон 100% боварӣ дорем, ки моро хуш қабул хоҳанд кард. Фақат як дастур дар кор аз роҳбарият, ки гӯянд, ки равед, намоиш диҳед. Бале, ташаккури зиёд. Ман сипос мегӯям, ки шумо ба барномаи мо ташриф овардед ва як суҳбати хуб низ доштем. Умедвор ҳастам, ки ҳамин гуна намоишҳои ҷолибу зебо боз ҳам дили тамошобини хурдсоли моро шод мекунад, масрур мекунад ва бештару бештар пешниҳод мешавад. Хуш омадед. Хуб, ва дӯстони азиз, ҳамин ҷо ба интиҳои барномаи имрӯзаи фазо расидем. Ёдовар мешавем, ки меҳмонони барномаи мо ҳунармандони театри вилоятии лухтаки афсонаи шаҳри Бохтар буданд. Ба шумо рӯзгори хушу осуда таманно дорем. То дидори дигар, хайр.